Привет! Отправляйте деньги с Екатеринбурга в Таджикистан вместе с сервисом Фрисби и Душанбе-Сити. Ассалому алайкум. Ассалом. Духтар наз, шумо назми? Наз, раҳмат. Ҳами аҳмунҷа диди истам, я худатон шудид, зиқ монда, боғва, баногоҳ дилатон зиқ намондми, гуфта як пурсам гуфтам. Не, дилам зиқ не, не. Гадзила мехӯридми энергетик? Ҳозир кушодам, расо наз духтаро биям. Не, раҳмат, худо хӯрдан гирид. Не ме? Не. Бенид, наз буд ки? Гӯш кунед де. Акун манам танҳо. Шумо ҳамҷа як худтон шудед. Ҳар ду мо ягон кафе бими, ресторан бими рафта чахчах кара шиним, а? Зе мегӯед? Маълаш мешад. Мешад ми? Баногоҳ парнатон нест, а? Бо омда монатони ҷанҷол якдигар нофаҳмӣ нашавад, а? Не, нест аст. Нест ми? Ҳа, шуд набошад, нақс. Парнема ду рӯз пеш шавҳарам қибида хубам задан, лах-лах кардан. Ҳозир ба нест. Шавҳаратон? Парнатону? Зада лах-лах. Задан, а? Аммо парнатон нест ҳозир. Ҳозир ба нест. Шумо шитистида набошад, ман узрам, мебахшед маро. Кафе чӣ? Вай, кафе имрӯз оякари бина рӯзи якшанбе будад, рӯзи истироҳат. Рӯз тунҷа. Ягон рӯзи дигар насиб бошад, дигар мерим. Майлаш нақс шинида? Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.